дар саҳни китобхонаи вилоятии оммавӣ ба номи Тошхоҷи Асирӣ намоиши китобҳои илмиву бадеӣ, китобҳои адибоне, ки барои бачагон бештар эҷод намуданд, гузошта шуда буд. Дар фестивали ҷумҳуриявӣ ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон дӯстдорони китоб сарҷамъ омада, аз ҷумла мардуми синни соли гуногун ширкат варзиданд. Саҳни китобхона идона ороста шуда буд. Назди ҳозирин роҳбарияти китобхона сухан намуда, аз муҳимияти ин чорабинӣ сухан кард. Гуфта шуд, ки бо ибтикор ва ташаббусҳои роҳбарияти олии кишвар ҳамасола озмунҳои гуногуни сатҳи ҷумҳуриявӣ баргузор карда мешавад. Ин таваҷҷӯҳ боис мегардад, ки насли наврас ба мутолиаи китоб ҷалб карда шаванд ва минбаъд дар шинохти ниёгон аз таърихи гузаштагонашон ба хубӣ огоҳ бошанд. ҳамасола шумораи иштирокчиёни ин фестивал меафзояд. Дар давоми ин ҳафта саҳначаҳо, бозиҳо, мусобиқаҳое ки барои такмили фикри кӯдакону наврасон саҳм мегузорад баргузор мешаванд ва чорабиниҳое ки мо дар давоми ин ҳафта дар тамоми макотиби шаҳри Хуҷанд, дар 9 китобхона филиале ки дар қаламирӯи шаҳри Хуҷанд амал менамояд, ба нақша гирифтем пурра барои баланд бардоштани дониши кӯдакону наврасон, барои боло бурдани завқи худшиносии худогоҳии онҳо равона гардидаанд. дар чорабини намоиши бошукӯҳи китобиву матбуотӣ гузаронда шуда, маърузии китобдорони китобхона шунида шуд. Ҳамчунин ҳунармандони театри давлатӣ, мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назаров саҳначаи Заргӯши доноро намоиш доданд. Чӣ қадар ки бисёр китоб хонем, ҳамон қадар мо илм мегирем, дониш мегирем. Китоб асар чӣ хуб аст, ки он ба мо маҳбуб аст. Касе нахонад китоб, кори ӯ номатбуб аст. дар навбати худ адибон, ки бевосита дар ин чорабинӣ иштирок доштанд, андешаҳояшонро пиромани баргузории фестивали китоб баён дошта иброз намуданд, ки он дар ҳақиқат саривақтӣ аст. тавассути ҳамин гуна фестивалҳо сол то сол сафи хонандагони китоб бештар ва шумораи китобхонаҳо низ зиёд мегардад. мақсади ҳар як шоир ин аст, ки дар вуҷуди кӯдак бедор кардани чанд ҳиссиёт, аз ҷумла ҳиссиёти зебоӣ парастӣ, ҳиссиёти ватандӯстӣ, ҳиссиёти пеш аз ҳама инсону хубу нағз, инсони бо одоб, як инсони намунавиро тарбия кардан аст. яъне бо шеър шоир мехоҳад ки инсон бисозад, яъне ҷаҳони маънавӣ инсонро бисозад. мутолиаи китоб имконият фароҳам меорад, ки новобаста ба синну сол ҳар як хонанда нутқи бурро ва дониши закиро аз бар намояд. ҳанӯз дар овони кӯдакӣ наврасон метавонанд малакаи зеҳнии худро тақвият бахшанд. мо калон мешавем, мо бояд мӯлтар китоб хонем. вақте ки мо мӯлтар китоб мехонем, мо доно ва зирак мешавем. дар китобхонаи бачагонаи ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ низ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони фурӯғи субҳи доноӣ баргузор гардид. дар он кӯдакону наврасони зиёд ҷамъ омада бо қироати шеър, суруду таронаҳои марғуб иштирокдоронро истиқбол намуданд. дар толори китобхона ҷамъомадӣ бошукӯҳ доир карда шуд. тавре роҳбарияти китобхона иброз дошт, фестивали мазкур аз рӯи чанд номинатсия ба роҳ монда шуда, иштирокчиёни фаъол бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда мешаванд. фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакон ва наврасони Тоҷикистон бевосита назар ба солҳои қаблӣ имрӯз аз рӯи номинатсияҳо бевосита аз рӯи 5 номинатсия баргузор карда мешавад ва аз рӯи анамин номинатсия хонандагони кишвари Тоҷикистон бевосита корбарӣ мекунанд ва ғолибони анамин номинатсияҳо бо мукофотҳои Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда мешаванд. баргузори чунин фестивал барои ҷалби насли наврас ба мутолиаи китоб, ташаккул ва такомули беҳтарин малакаҳои хониш, дар замири онҳо тарбия намудани ҳисси ифтихори миллӣ, ватандӯстӣ, гиромидошти арзишҳои милливу умумибашарӣ мебошад. дар доираи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон силсила чорабиниҳо гузаронда мешавад. фестивали мазкур то 9 апрели соли равон баргузор мегардад.